Салом, духтарон. Ҷабушай кор биромадам. Аз шамдр омадам, харид кардам. Бовар кунед, ин харид ман мебинам пеши касада ҳайрон мешам, ки иёрама чӣ хе мебарам. Якда пешо қодам вид падавать накардам, берум биромадам, мебинам пакетамам қавазбинан, неки продукта дар кор буда. Пришлось ҳамаям ёра бикашим, хона биёрам. Тарако харид кардам, омадам, кондитсионер ополаскиватель Predex гирифтам. Вообще зурай, ароматашам до того приятное. Нархаш 224 рубляй. 224 рубляй. Ина духтарако нархаш. Кондиционер ополаскиватель Predex 232 рубль. Неке буш аҷоибай. Производствош Турцияй. Буш такой приятный, ки вақти ама фақат мисол Айшара мебарам ягон ҷо, баём ҳамсояҳо мегӯянд: ой, так приятно пахнет. Ами фақат хвалид мекунанд. Баъд пурсиданд, ки ба чӣ либосошон ополаскивать мекунӣ? Гуфтам ам хали Predex хати. Мода вай кунен гуфт, суратша партоед, моро мехоҳем бигирем. Манам медонам, а бори дуюм уже истифода бурдастам, мехоҳам дига постоянно ами истифода барам. Сирок гирифтам, духтарако, сирок скидка шида. Духтари ман аҷоиб нағз мебинад сирокора. Ман аю мегирифтам, ира дидам ки скидка якташа аввал худам кушодам, хӯрдам, баъд гирифтам, ба маззаяй 16 рубл шидай, 16 рубл. А так 32 рубляй. Вообще где-то 10 донаи гирифтам, да, бигем 2 намуд гирифтам. Хай иша пробовать кардам, иша не. Иш рангинами сирокояй. Аз нишон метим рангинами сирокояй. Ягон фарқият намекунам. Лекин амё аҷоиба мазза. Аввал пробова кардам, ба гирифтам. Белая медведа. Баъд мороженое гирифтам. Дина мороженое овардам, бовар кунед, истед накардам, ягонта намондан. Ман имрӯз бо гирифтам мороженое. Мороженое 43 рубляй ози дани момент. Бигем да оҷа, ана мирамам чиқа нағз мебинам. Ай фақат худам ба ҷо мекунам, мехӯрам. Дина Айша ёфтай хӯрда, ҳамаро ҷазир кард. Духтарам фақат шоколад мешавад. Пломбир шоколадный, белый вообще нағз намебинам. А завтра готовить, завтра гирифтам. Шурӯъ мехӯранд ҳамира. Инам ёрама ҳамаша бигем ки кашида овардам. Инам хеле духтарако питсашон мекунам. Сири тайёр гирифтам. Аю сирои ман мегирифтам, наёфтам. Скидка шида ҳамаша гирифтиам. Баъд аймият ариза кардаги гирифтам. Ҳамин продукта каши да таво ҷилма гирифтай, ки инагда магазин медурам, ғамам мегира. Бовар кунед. Ина духтарако барои пагадам ужина тайёр кардем бигем. Фарши тайёр ки доштам, сразу якта зола гирифтам, манту печондам. Барои ай кор мебиём монда шудагӣ даву давак намекунам. Сразу мегирам, мантуш нигда мечинам. Мемонам ша тамом бигем. Ужини тайёр. Аввал намекардам хе корора. Ҳози уже опыт гирифтам бигем. Ҳамаи кор, ҳамаи чима да морозилник мемонам. Дидам шир холодильникда бисёрай, камтар кекси пухтам шуна. Кӯдако хонадан тез гишна мемонанд, мехӯранд, холодильника мекованд, занг мезананд, оча ягон чизи ба маззаҳак биёр. Инам хе омадам, сразу камтар кексшон кардам. Ози хамирам мераса, мепазам, баъд насиб карда боша хол мекунам. Ина духтарон падём шоколад вообще супер омад. Айша чиқа нағз мебина мира. Болоша ягон чина мекунам, ки мехӯра ҳамаи ҷора ҷазир мекуна. Абоёда накаша. Абоёда дастоша нашака.
Барои ҳамин на сахарни пудра кардам, на джем. Бигем ода навина шом шид. Кӯдако берунда будан омадан. Вообще ҳаво салқинак уже. Тоҷикистон меган ҳамқа гармае ки ай ма хонам пеша нигоҳ намекунам, қафлора нигоҳ мекунам, пишти хонара бигем. Нам хеле. Чӣ хостум бугум духтарако, вақте ки нами ай рӯзе ки кор дар омадам мебинамда, вақти ин молочка мехарен ку молоко или хай йогуртора кунева, инами молокотона ба бутулка одан ку ҳамвора обязательно бушӯем, баъд дар холодильник монем. Барои даст ба даст мерасанд, медонем даст аи даст ба и даст, аи даст ба и даст, баъд вай холодильник да ҷо ба ҷо мешава. Ай рӯзе ки ман мегирам фақат мешӯм, қоқ мекунам, баъд холодильникда мемонам. Худованд моро ба ҳамин ҷо насиб мекарда боша.